Вавилон Мобайл замимаи май Вавилонро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. ман дуруди гарму ҷӯшони худро ба арзи ҳар яке шумо мефиристам ва барномаи навбатӣ ногуфтаҳоро ҳусни оғоз мебахшам. медонед барнома дар ҳамкорӣ бо толори мебели Альфемо таҳия мегардад. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Бухоро 3234. телефонҳоро низ навишта мекунем дар зирнавор. ҳатман занг бизанед ва мебели дилхоҳро аз ин толори мебел интихоб кунед. дӯстони азиз, меҳмони барномаи мо як нафаре ҳаст ҷавон бо истеъдод. нафаре ҳаст ки замоне корҳои бисёр азими тиҷоратиро пеш мебурд. тоҷир буд, тоҷири муваффақ ва аз баҳри ҳамаи тиҷорат ва ҳамаи сармояи тиҷоратӣ гузашту ба синамо рӯ овард. ончунон ошиқи синамо гашт ки тамоми корҳои тиҷоратиаш хароб шуд. вале ишқи синамо аз қалбаш зудуда нагардид. ин Музаффар аст, Музаффари азизи мо, Музаффар Шодиев, меҳмони барномаи ногуфтаҳо. дуруд Музаффар ҷон. салому алайкум акай Орзу. саломи худро ба тамошобинони барномаи ногуфтаҳо мерасонем ки имрӯз мо бо акай Орзу чанд суҳбатҳо аст ки нисбати кинои тоҷик мо ногуфтаҳо мондаву дар дил мо имрӯз мегӯем баҳри шумо. Музаффар ҷон, биёед аввал так таки филмҳоеро номбар мекунем ки дар он филмҳо шумо ба ҳайси ҳам коргардон ва ҳам қаҳрамони асосӣ нақш офаридед. Рио, Кин, Сукут, боз филми Осӣ, чаҳор филм. бале, чаҳор филм ва боз дар дигар филмҳо низ бо дигар коргардонҳо ҳамкорӣ бо дигар коргардонҳо ҳамкорӣ кардему. мо дар вай филмҳо фақат ҳамчун ҳунарманд нақш бозидем. Фақат нақш бозидем. Вале дар ин 4 филме ки номбар кардем шумо ба ҳайси коргардон. дар 2 филмаш бо ҳайси коргардон будему, дар 2 филми дигаш ба ҳайси продюсер ва ёвари коргардон ва ҳунарманд. бисёр хуб. акнун Музаффар, биёед филмро як тараф мегузорем, синаморо як тараф мегузорем ва рӯ меорем ба рӯзгори шумо, ба саргузашти шумо ки чаро шумо як тоҷири муваффақ будед, чаро аз баҳри ҳама ин чиз даст кашидед ва рӯ овардед ба синамо. аз аввал қисса мекунем. буд набуд бале. чӣ хеле ки мегӯянд чизе ки дар дег ҳаст дар кавлез мебарояд. ман вақте ки аз кӯдакӣ дар синфи 2 мехондам, филмҳои Голливуда беҳад мухлис будам. аз кӯдакӣ беҳад шавқи зиёд доштам ки ҳунарманд шавам, актёр шавам. аз ин сабаб мо ба тиҷорат барои чӣ машғул шудем. вақте ки ман донишкадаи санъат супоридам, солҳои камакак худтон медонед ки вазъият душвортар буд. аз ин сабаб мана хонангиҳо иҷозат надоданд ки мисол гуфтанд ки биё як донишкадае да супорем ки ба тиҷорат машғул шавӣ, хубтар мешавад. хуб ба куҷо супоридед? мо ба донишгоҳи давлати тиҷоратӣ супоридем, коммерческий университет. мо дар он ҷо супоридем, 5 сол хатм кардем. баъди донишгоҳи давлати тиҷоратӣ мо супоридем дар театри Маяковский, курс актёрӣ 2 сол хондем. баъди вай тарафҳои Москов рафтем, тарафҳои Амрико рафтем. дар театри Маяковский ки буд устодишон бу? устоди мо Хуршед Мустафоев буд, Мунира Таҷбекова буданд, Фирӯза Орзуев буд, Ваҳо буданд. ин нафарҳое ки ба мо дарси актёрӣ медоданд. баъд куҷо рафтед? баъди вай Москва рафтем, дар он ҷо гузаштем. курсои актёрӣ? курсои режиссёрӣ гузаштем. баъди вай Америка рафтем, дар Амрико гузаштем курсои режиссёрӣ. ман гуфтам дар бораи тиҷорат шумо ҳарф мезанед. бо чӣ намуди тиҷорат машғул будед? аки чӣ хеле мегӯянд акай Орзу ки дар як мард 40 ҳунар кам аст мегӯянд. чӣ тиҷорат мекардед? тиҷорат мекардем. мо тиҷорати ҳами канселярӣ ба машғул будем. ручка, варақ, дафтар. бо чизе ки ҳами пеш омад хуш омад гуфта ҳами тиҷорате ки пули ҳалол бошаду. ва ман шунидам Музаффар, ман шунидам дӯстони шумо, рафиқони шумо, ҳамкорони шумо, нафароне ки шуморо хуб медонанд гуфтанд ки Музаффар
банкрот шуд, муфлис шуд, аз ҳисоби синамо, яъне ба синамо дода шуд. Ин дуруст аст? То куҷо воқеият дорад? мо вақте ки филмҳои сукутро мегирифтем, дар филми сукут $34,000 ма қарздор шуда будем аз ин сабаб. Лекин вақте ки инсон аз ки қарздор шудед? ака нафарое ки буданд ба мо сарпарастӣ ба ҳайси қарз карда буданд. Мо сарпарастӣ кардам. Ки сарпарасти шумо буд? Ака нафарое яъне агар қарз бидиҳанд, ин яъне сарпараст нест, шарик аст. Шарик аст, бале. Якваи шарик будану ба чӣ хел гӯем, аз талаб намекарданд ки фоида биёр. Барои ман хеле пул додан, рафиқони наздик буданд ки хостанд ки синамое ки ман пеш бурда истодам пеш барад. Шумо маблағро баргардонда натавонистед? Мо баргардондем муддати дертарак, аз сабабе ки камакак муносибатҳо вайрон нашуд? не, як мо ҳаракат кардем ки акваё ба ман хубӣ ки карданд, ман ҳаракат кардам ки муносибат вайрон нашавад. Чӣ хеле якас дар ин вақт якас 100 сомон ҳатто мумкин бародару падари худ нативаи мардам. яъне ҳаминро гуфтанд ки Музаффар банкрот шуд? Мумкин ҳаминро гуфта буданд. Бале, бале. Ака $34,000 ҳам пули калон буд. Дар 34 соли 2010 дар $34,000 хеле коро пеш мерафт. мо ҳаракат кардем ки ягон кас нагӯянд ки мо қарз дорем. ҳаракат кардем. боз ман шунидам ки гӯё шумо хонаро фурӯхта бошеду, пули хонаро дар синамо сарф карда бошеду. Ман чун ба хонаи шумо рафтам, ёд доред меҳмон шуда будам, модаратон шакароб кард, якҷоя шакароб хӯрдем. Не, ман ҳаракат кардам ки хона нафурӯшам. Хона як чизе аст ки чаро шумо чанд хона доштед? Гуфтанд ки кадом хонаеро фурӯхтед аз не, худо ба шукр мо як хонаи бародара, як хонаи худ ҳавлин аст, секси аст. ҳаракат кардем ки хонаро нафурӯшем. Хонаро гарав монда будем. Гарав монда будем, ҳаракат кардем, тиҷората пеш бурдем, овардем, қарзро додем, хонаро обратно гирифтем. волидайн чӣ гуфтанд ин кори шуморо? сарзаниш накарданд? нагуфтанд ки хато кардед? ака орзу медонӣ чи волидайн, шумо медонед ки ма аз кӯдакӣ бигем ки вақте ки падар аз модар ки ҷудо шудагӣ буданд, зиндагиро ма аз синфи дуюми худам пеш мебурдам. волидайн медонистанд ки мисол мо модар моро як хеле тарбия додагӣ буд ки мегуфт бачаҷон ҳамин хеле кор кун ки ҳаққи якаса нахӯрда мақсад. хулоса чӣ шуд қарзҳо? хулоса ака қарзҳо чӣ хеле мо хона нафурӯхтему, 2-3 мошина фурӯхтем додем дар синамо. бале мошиноро фурӯхтем додем ҳамаша. худо ба шукр ки айн положение буромадему, но ҳаракат кардем. санъат, синамо чӣ хеле варзиш мегӯянд, ин чизо муаррифӣ мекунам миллата. мо киноро ба хотири як Тоҷикистон намекунем акаҷон. мо киноро ба хотири дигар давлатҳо мекунем ки мо тоҷикҳо мақсад маънаи хел культура дорем, маънаи хел зиндагӣ дорем мақсад. вале биёед бармегардем сари қарзҳо. қарзҳоро чӣ тавре кандед? қарзҳоро кор кардем акаҷон. аз ҳисоби дигар ҷо кор кардеду қарзҳоро кандед? бале, ё ин ки филмҳоро ба фурӯш баровардед? не, шумо медонед хазинаи филм не, хазинаи филм набуд. рости гап мо ба тиҷорат машғул шудем. филми сукут даромад наоварда буд. рости гап якум қисмаш оварда буд, аз дуюм қисмаш банкрот шудем. филми кин даромад гаштем, тамоми ноҳияҳоро гаштем. рости гап ака намедонам, ба мо дастгириҳо бисёр карданд аз тарафи вазири корҳои дохилӣ муҳтарам Раҳимзода Рамазони ҳамро. беҳад бигем дар ҷодаи синамо чизе ки дар кор мешавад, мавзӯъ мутобиқ ба мақомот буд. ба мақомот ки буд, чизе ки дар кор шавад ба мо дастгирӣ мекунад. муҳтарам азизӣ ҳаст, якас аз ҷодаи маориф кор мекунад, раёсати шаҳри Душанбе. филмҳои моро дидагие ки филмҳои тарбияӣ аст. аз ҷиҳати мактабҳо, муассисаҳо бисёр дастгирӣ мекунад ки мардум тамошо кунанд, як тарбия яъне даромад ба даст овардед? даромад ба даст овардем. аки қадарша гуфта наметонем. муҳим қарзора додем. аку медонем, бовар мекунем, ака орзу як филма мегирем, қарздори калон мешавем, мегӯем ки ҳамин шагирем, дига намекунем. яке мебинем ки бо ҳунарманд як роҳ бароҳ, яъне баъди ҳар як филм товба мекунед ва боз товбаро мешиканед. бо вақте ки як идеяи нав мебиёяд, ҳамин идеяро бояд ма гирам да. мерем пеши акаи Орзу муроҷиат мекунем ки сурудчи акаи Орзу наиса. пеши акаи Баҳром мерем ки суруда акаи Баҳром хунад, оҳанга вай созад. пеши Шароф Шакарӣ мерем ки шумо кунем. пеши киностудия мерем, ҳози киностудия Маҳмадсаид Пиров омадагия Шоҳиён. бале, او کسان شخصیتی به حد برای ما آفیس دادن، همونجا یک اتاق دادن، کار برده ایستادیم و بگیم که کوردار نمیشوند، میدونن که بچه‌ها در حرکتن. بچه‌ای که حرکت نمیکنن خورده خوابن و اینا جواب دادن که شما باید با دیگه کارو مشغول شوین. گفته از همین سبب دستگیری ها هست. من
шунидам ки аз ҳамаи ҳамон тиҷорати азиме ки шумо доштед фақат дар ихтиёри шумо як дукони рӯзномафурӯшӣ мондасту халос. бале ҳазор бошукр ҳамун дуконе ки рӯзномафурӯшӣ аст ҳамун дукон аллакай чанд филмда ёрдам кардам. бале яъне сарпарасти асосии филмҳои шумо дукони Музаффар дар кӯчаи Бухоро ноҳияи Исмоили Сомонӣ. кӯчаи Пушкин аст ё Бухоро? кӯчаи Пушкин аст, гардиши Пушкина, Бухоро 82, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Музаффарҷон, акнун ман мехоҳам ки ба сарнавишти шумо рӯ биёрем, яъне биографияи шумо, тарҷумаи ҳоли шумо гуфтед ки падару модар аз ҳам ҷудо шуданд. вақте ки ман дар синфи як мехондам, ҷанҷола муносибати падару модар камакак безеб шуд, аз якдигар ҷудо шуданд. мо бо модар мондем, падар дигар тараф дамон. падари ман инсони хуб аст, инсони бузург аст, ҳатто ҳоҷибобо аст. охир вай зан гирифтан ҷудо шуданд, мо бо модар мондем. аз синфи ду аллакай ман тиҷората сар кардам. якум тиҷорате ки мо сар кардем дар зиллёни бозор мегуфтанд ку ҳамиҷа сар мекардем, мо лимон мефурӯхтем. бовар мекунед хаяки буд чизое ки мо ҳамин бачаи шаҳр будем. дар оҷа мардуми қурғам бисёр буд, бачакое ки хай мардум гурӯзия шудагӣ омадагӣ буданд, солҳои 93-94 буда, беҳад солҳои душворӣ буд. шумо он вақт чанд сола будед? соли 93? ман дар синфи 3 мехондам аллакай. бахшиш, шумо чанд сола? 85 аст. солҳои 93-94 ман 8 сола 9 сола будам. аллакай ба тиҷорат машғул будем, кор мекардем. бегони рӯз мешид, то мо саҳархон будем, то соати 12 яга дар мактаб таҳсил мекардем. баъди мактаб аллакай мерафтем, кор мекардем ки як зиндагӣ шавад. бегони рӯз худо ба шукр як нону шакару хлебу як чиза гирифта меомадем, якҷоя бо модар мешудем. худо ба шукр ки шумо чанд нафар дар оила? ду касем дар ду писар? бале, ду писар. яъне модаратон бо ду писар танҳо монд? бале, ахир худо ба шукр бо як бародару як хоҳари дигар аз модари дигар дорем. падар вақте ки дигар зан гирифт, бигем аз падарам, аз дигар модар издивоҷ накард дигар? не, модар дигар издивоҷ накарданд, ҳамихе мондан. мо аз модари худам ду бародарем. аз падар бо як писару як духтари дигар доранд. мисол бародарои мо вай кас барои мо бародари радной аст. хулоса ҳамин тавр калон шудед? ҳамин тавр калон шудем, тиҷората бурдем. аз кӯдакӣ ва ҳавлӣ баъдан харидед? не, аввал сексия харидем, квартира харидем. надоштед хона? надоштем. ҳаракат кардем. баъд хай падар як камакак ёрдам кард, тағоё ёрдам кард. мо хай вай соло душвор буд, соҳиби хона шудем. вақте ки калон шудем, дар синфи 10 мехондем, 11 мехондем, ва худам сексияра фурӯхтаму замин гирифтем, ҳавлин кардем. аллакай ҳавлин худатон медонед кушодтар аст. бале, ман рафтам дидам. рафтем дидем. бале. аз они хурдӣ то ҳозира баъд тарафи Россия рафтем, кор кардем. тарафҳои Россия муҳоҷир шудем як ду сол. аку дар он ҷо рости гап бо ҳамроҳи падар рафтам, дар автобус кор мекардам, кондуктор кор кардам дар шаҳри Екатеринбург. баъди вай Москва омадем, дар Москва бо тағоё ёрдам кардан, гирифтан такси кор кардем. аллакай калон шудем, мошини худа доштем, дар шаҳри Москва такси кор мекардам. зан гирифтед? баъди вай хай оиладор шудем. худо шукр. падар омад дар тӯятон? падар омадан, хай дастгирӣ кардан, беҳад хай дуо доданд, дабармон будам. падар то ҳоле ҳастанд, занг мезананд, бачаҷон дуо метиҳанд, аку берӯзӣ. байни падару модар чизе ки буд ва ё худшон медонанд. интихоб карда якдигарро гирифтед бо ишқу муҳаббат? не, бо ишқи муҳаббат нест. модар дидан махул кардан гирифтанд. ишқи муҳаббат бо дигар касо буд, хай худо розӣ набуда. яку яъне шумо ба дӯстдоштаи худатон нарасидед? не, нарасидем. шояд дӯстдоштао тамошо мекунанд. баъд мегӯям кошки ки дӯстдоштаи шумо шавҳар кард? шавҳар кард бо хайда. ҳамсари шумо медонад ки шумо дӯстдошта доштед? медонанд. шумо гуфтед? бале. иқрор шудед? бале. чӣ тавр қабул карданд? ягон камбудӣ нест. бубинед ин ришта аз куҷо то куҷо шуморо бурд, риштаи зиндагӣ. яъне фикр намекунед ки саргузашти шумо метавонад як мотиватсия шавад барои як бачае ки ҳоло шояд дар бозори меҳргон аз кӯчаву паскӯчаҳо метозаду лимӯ мефурӯшад?
бовар мекунем, боварӣ дорам ки боз мебарояд худо хоҳад. Инсоне ки аз кӯдакӣ азоб мекашад, чӣ хеле шумо тиҷорат гуфтӣ, баъзе нафарое ки ҳозир тиҷората машғул мешаванд, чӣ хеле азоб мекашанд, лекин аз ҳамин кӯдакӣ инсоне ки азоб мекашаду ба ҳамун тангкӯчаҳо меравад, вақте ки калон мешавӣ, аллакай барои ту душвор нест. вақте ки дар ҳамон пасткӯчаҳоу тангкӯчаҳои бозори Шоҳмансур лимӯ мефурӯхтед, ҳеҷ маротиба ҳеҷ бор таҳқир нашудед аз ҷониби касе? мисол як ҳодиса ҳамин буд ки мо як лимонам не чанд кор мекардем, бо шояд салафанам мефурӯхтем, чойам мефурӯхтем. баъзе нафарое ки вақте ки ҳамо як ҳодисаро дар худам дида будам, да вақте ки як каса 3-4 бор гуфтем лимон намехари апаҷон, лимон намехари, 2-3 бор ҳавай кас метонист буга ки не додарҷон намегирем, ман як корда машғул. вақте ки вай гашт дод задам он чиза ки намегирам ҳамин чиза, рав гумша як кори дига такун, мисол ҳамун дод зад, вай фикр накард ки агар фарзанди худуд мешид 10 борам мегуфтӣ дод намезад. ҳамин ҳолата ман дар кино мондам ки вақте ки вай дод зад, бовар мекунем вақте ки модар як сценария нависондагим бояд мо кино кунем, модар дар мактаб пирашкӣ мефурӯшад, занга будку солоям пеш занга ба чӯбча меҷиқиданку, вақте ки кӯдакша сахт ҷанг кард, кӯдак чашмош гирён шид, дили модар сих зад ки оҳ бачаи ман ғалтид, ягон ҷода ягон кас ягон чӣ гуфта ҳамин чиза ҳатто дар кино дароварда будем. вақте ки ман дар бозор даровардам, як кӯдакака дидам ки ҳамин пакет мефурӯхт, як занака 3-4 бор пурсид, вай занак дод зад ба сарша. омадам гуфтам апаҷон, ҳамин кӯдакак шояд маҷбурай, шумо метонед ки мисол пул доред, пули дасти шуморо бинед, метонисте ки ҳамин бачака пакет нахаре, як 3 сомона бачаҷон ира гиру, рав ман намехарам, худованд ҷои 3 сомонда шумода 30 сомон 300 сомон метия, ҳеҷ гап надора. ба ҳамон бачака ман гуфтам бачаҷон як бор як одама пурс, вақте ки вай нахарид мисол бисёр нагу одама, фаҳмидӣ, ба чашмои кӯдак пури об шиду, ба ҳамон кӯдакака буровардем, як дустмак дар кисаш, бачаҷон зиқ нашав, вале калон мешавӣ чизо ҳамаш ту мардаки, мардак бояд чашмош пури об нашава, иншоалло бо ҳаёт худованд бо ҳоли калон меша, ин рӯзо ба ёди ту мебиёя, зиқ нашава, мардак бояд ҳисси мардакӣ дошта боша. гуфта ҳамин сабаб акаҷон бовар мекунӣ, хайр гуфт гап мезани қуртақ пури об меша, неким ҳамин сабаб инсоне ки дар кӯдакӣ азоб мекаша акаҷон касе мешава. бо дидем ки инсонҳое ки дар кӯдакӣ азоб накашидиам о калон мешаванд, баъд азоб мекашанд, барое ки дар кӯдакӣ надидиянд азобада. аз ҳамин сабаб бояд мо ҳам падара ҳам дуои падара гирем, ҳам дуои модара гирем. баъзе вақт мега ки модар мега бачаҷон, ана мисол ина қадар ман шуморо калон кардам, мехоҳӣ ина бо шумо падар мега ита, мегӯем очаҷон, чизе ки байни шумо буд, мо бояд ҳаракат кунем ки дуои ваям гирем, дуои шуморо гирем ки мо дар оянда сабз шуем. ҳазор бор шукри худо. яъне модар гиламанд аст? не, ака модар зан, тамоми зан модаро як камакак мешавад ки эркагӣ мекунанд ки фарзанда, шояд падари маро дӯст дора, вай рашк мекунад ки ай рашкша мекунад. ман медонам ки то ҳол модари ман аз дӯстдориша мегавад. бовар мекунем модари ман ин ҳамин қадар падари ман ҳамин қашидагия бова. ман рӯзе буд ки як хонаи хеш табо рафтем, падари ман дуромад, модар аз ҷош рост хист. баъзе духтарои ҳозирада ин чизо дарсае ки шавҳароро ҳурмат намекунанд. бине ки тӯли 20 чанд сол шудагӣ аз мардак ҷудоай, то ҳола эҳтироми шавҳар мекунад ки вай ҷудо шудагианд, сар шудагӣ дар наздаш аз ҷой бармехезад. бале, ай гап барои баъзе ҳозира духтаракҳои дарсае ки бояд шавҳара барои сухани камакак аз шавҳар меранҷану дигар ҳамун шавҳар кати зиндагӣ доранд, суханои қабеҳ мегӯянд, писанда мекунанд. ин дарсае ки ҳурмати баъзе зан мегӯяд ки агар медонист ки эҳтироми шавҳар дар пеши худованд чӣ қадар баланд аст, ку мумкин як хел духтар шавҳар аз тарси худованда мумкин шавҳар намекард ки ман метониста бошум ба ҷо оварда ҳамин ҳаққи шавҳардорира. да як навори шуморо ман тамошо кардам, роҷеъ ба либоспӯшии духтарон буд. бо либос магар мешавад инсонро муқаррар кард ки бад аст ё хуб? акаҷон медонем мегӯянд хонаву палос одаму либос, ҳамин одам ки пӯшад бигем културна буряд, ҳамин одам. масалан шумо дар пасткӯчаҳои бозори Шоҳмансур либоси хуб надоштед он замон, вале бисёр бачаи хуб будед. ҳаракат мекардем, но
акуне медоне ки баъзе ма барои чӣ гуфтам бахшиш баъзе духтаро дар қаршон накунанд ҳар як кадоми онҳо хоҳари мо ҳаст мисол аз ин сабаб мо мехостем ки мисол амус либосҳои савремени пӯшанд либосҳои намедонам сонетаи чандуми шекспир буд шекспир дар ҳамин сонетаҳояш овардааст ки дар зери либоси пурқимат парча либоси бисёр пурарзиш инсони фасодкор пинҳон мешавад вале дар далқи ҳазорпора яъне либоси тикка тикка инсони бисёр раҳмдиле метавонад панаҳ бибарад яъне ин чизро ман беҳтарин суол доде мақсади мо дар он набуд ки вай либоси фасон пӯша мақсади мо ки ҳамин духтаракҳои мо бояд маҳкама бошанд мо бояд инсона дар либос нашиносем мо инсона бояд дар одобу дар рафтору дар хислат яъне қаҳрамони ҳамон навори шумо духтаре буд ки либосашро шумо бо либоси фоҳишаҳо ташбеҳ додед. бале аз ҳамин сабаб мо ҳамин чиза нахостем мақсад ки хеле савола гуфтам беҳад хушро ҷавоб додед ман хеле мехостам ки дар баробари ин икоси мавзӯи фоҳишаҳо шумо боз ба мавзӯи харидорони фаҳш низ таваҷҷӯҳ кунед яъне офарандаи фоҳиша ки аст мард харидори фоҳиша ки аст мард асосгузори фаҳш ки аст мард агар мард харидори фоҳиша набошад фоҳиша худро фурӯхта наметавонад мехостам ки ба ин мавзӯъ низ таваҷҷӯҳ кунед яъне решаи ин мавзӯъ дар мардҳо аст ва гулрухшор шоири забардасти мо гуфтааст ки барои як зани фоҳиша 10 марди беномусро бояд ба дор кашид яъне шумо чаро қаҳрамон аз ҳисоби мардҳо интихоб намекунед ки ҳамоқати мардҳоро нишон бидиҳед барои баробарии гендерӣ масалан ҳозир мо ду мард агар мо мардҳоро ҷонибдорӣ кунем ҳамоқати мардҳоро ҷонибдорӣ кунем нодуруст мешавад вале ман мехоҳам ки инҷо ҷинсият набошад мо на аз мавқеи мард на аз мавқеи зан мо фақат аз мавқеи ду нафар инсони мардумшинос ҳарф бизанем бале мо дар оянда ҳаракат мекунем ки ин чизои шуморо ба назар гирем аллакай ба назар гирифтам ки чӣ дар кор аст барои ҳавай коргардони ман бисёр коргардонҳо қати шиштем хестем акай орзу баъзе коргардонҳо ҳаст ки вақте ки сухана мегӯянд тавсия мекунанд қаҳрашон мекунанд но ман як хислат дорам ки наварон ман хурсанд мешам ки ҳар як камбудиро барои мо гап зананд мо ҳисоби ҳамон камбудиҳо муаллифнома созему пешкаши тамошобинон гардонем дар ниҳоят аз кулли мухлисони музаффар аз ҳамаи тамошобинони барномаи ногуфтаҳо хоҳиш мекунам ки як бори дигар хиёлан ба дунёи музаффар ворид шавед ва бубинед ки як писарбачае ки аз меҳру муҳаббати падар маҳрум шуд ҳанӯз дар хурдсолӣ ва рӯ овард ба бозор ва ин писарбачаи хурдсол зиндагӣ карданро ёд гирифт пул ба даст оварданро ёд гирифт бо меҳнати худ бо арақи ҷабини худ харидани нонро ёд гирифт мустақилиятро ёд гирифт ва бубинед ки ҷодаҳои зиндагӣ музаффарро то куҷоҳо бурданд ва ман ба чӣ хотир ин ҳарфҳоро дар охири барнома боз як бори дигар такрор кардам ба он хотир ки ҳоло ҳам дар масири кӯчаву паскӯчаҳо дар дохили бозорҳои шаҳри душанбе ва дигар шаҳрҳои тоҷикистон ҳанӯз ҳам музаффарҳои кӯчак зиёданд мошин мешӯянд роҳ мерӯбанд пакет мефурӯшанд лимӯ мефурӯшанд нон мефурӯшанд бор мекашанд аробакашанд яъне маҳз ба ана ҳамон аробакашҳову мошиншӯйҳо муроҷиат карданиам ки аз зиндагӣ натарсед аз мушкилиҳои зиндагӣ натарсед ва зиндагии музаффар ин худ як дарси ибрат аст барои шумо бигзор атрофиён чизе ки мехоҳанд бигӯянд парво накунед ба пеш биравед устувор бошед ва орзуҳои худро дар зиндагӣ амалӣ бикунед ҳамин ҷо хайру хуш мекунем музаффарҷон сипос ки омадед омадани шумо қиссаи шумо барои садҳо нафар наврасону кӯдакону ҷавонон дарси ибрат буд саломат бошед тамошобинони барномаи ногуфтаҳо
мо гуфтанем ки ҳазор раҳмати калон ба акай Орзу Исоев ки барои моро дар ин ҷо даъват карданд. худо хоҳад баъди филми Осип боз бармегардем ба барномаи ногуфтаҳо. боз ягон ногуфтаҳое ки баъди филмҳо мемонад бод ба шумо мегӯем. дӯстони азиз, худоҳофизӣ мекунем. барномаи ногуфтаҳо бо Музаффар таҳия шуд дар ҳамкорӣ бо толори мебели Альфемо, шаҳри Душанбе, кӯчаи Бухоро 32-34. телефонҳоро навишта мекунем. биёед аз мебелҳои зебо харидорӣ кунед. хайр, сиҳатманду пирӯз бошед. Вавилон Мобайл представляет приложение My Вавилон. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Вавилон. Доступно в Play Market и App Store.